салому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиҳо хубай духтарако. ҳозир ман як навор пешниҳод мекунам. То як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Аллакай бори чандум шид аз иҷа ман навор дорум. Марҳамат, идафаш ласиношон, анами брукошон аз 10 сомон сар мешава. Қимат 40 сомон. Хулас бозори Корвон тарафи Тиллобозор духтарако. Рияди магазинои шишагӣ 12 дарвоза. Мана магазин рақами 36. Инстаграмам дорад. Марҳамат, касе ки инстаграм дорад, бидроен духтарако инами сайта хабар гирен. Хулас духтарако, нигоҳ кунед. Аввал аз 10 сомонаш сар мекунем. Акция рафтестай, анами намудора 10 сомон кардагиян. И хеле нарх ягон ҷода нестай, тамошобинони азиз. Рақамшон аст дар рӯи экран. Хоҳен нависеншона доставкатон мекунанд. Ана баъд ана ин моделора бинен 25 сомон сангчадор беҳад фасонакан. Бисёриё анами ласинои сангчадор мепурсидан. Хушругии ира бинен духтаро 25 сомон. И хеле нарх ягон ҷода нест. Хоҳен барои савдо, хоҳен барои мисол хитон омада харидорӣ кунен. Мана бинен танада бо хушру места. Мана 25 сомони. Ана инош бошад ана дуюм қатор 30 сомон, охирон қаторош бошад 40 сомони. Баъд бо аз паплино омадагия, брукои паплин балшмеркош 25 сомон, ана размерои нисбатан майдатараш мана 20 сомон. Бинен чӣ хел гулои хушру доранд. Ҳамаи ҳамино 20 сомон шидагиай. Дидин чӣ хел фасонат. Як бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза. Ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 36. И тараф бошад 25 сомон. Мана бинен 25 сомоношонам чӣ хел фасонан. Брукои хушру. Мана тобистонда ба ҳазур мепӯшен. Ҳамаш моделошон фасона. Ини тарафаш бошад 20 сомон. Мана ҷаразмери калонам ҳастай, майдаям ҳастай. Ҳамаш 20 сомонай. Аксарияти молошон 20 сомонӣ нархгузорӣ шидагиай ки беҳтарин нархай. Мана нигоҳ кунед, анаи намуд ласиноошон бошад 20 сомонай. И сангчадорош 25 сомон. Мана и намудаш бошад 20 сомон. Мана 20 сомонашам моделош беҳад хушрӯанд, бисёранд. Мана метавонен бо хитон омада ай пеш бинен. Ана иноям ҳама хел 20 сомон. Гулошона бинен ҳар хелаяй. Марҳамат, беҳтарин нарх дар анами нуқтаи савдо. Ана баъд анаи поҷомошона бинен духтаро чӣ хел хушрӯанд. 25 сомон чанд та расветка дора, сифатчам нағзай. Ина хоҳем барои савдо, хоҳен барои тӯҳфа ё хитон харидорӣ кунен. Мана нигиндор, мана ин намуд ҳастай бо, мана ин намуд ҳастай балшмерко. Ҳами тараф ҳамаш 25 сомонӣ. беҳтарин интихобай дар иҷа барои шумо духтаро ки нархи беҳадам хуб дорад. Ана баъдан тамошобинони азиз, иҷада инчунин анамихе футболкаи фасон омадагия 25 сомон. Сифаташда гап нест. ҳам сифати хушрӯ дорад духтаро. Шута мепӯшонен кӯдакда. Инаи моделшам бинен. Мана иҷада чандта моделай 25 сомонӣ размер доранд. Ана баъд бо ласинчаҳои майда омадагия. Ино чанданд? Инаи хеле ласино ҳастай. Бо метавонед аз ин ласино. И тараф ҳамаш? Ана инҷа бинен ласинои хушрӯ омадай кадомеша ки мегирен 20 сомон. Мана и султанкаша бинен бо материалаш фасонакай. Мана чанд модел дора, ҳамаш 20 сомонӣ. Мана духтарако, як бор биёен назар андозен дар анами нуқтаи савдо. Интихобтона меёбен, барое ки беҳад интихоби зиёд доранд. Баъд нархи дастрас доранд. Қисми боло чанд смай? Ряди боло 30 сомон. Духтарако, брукои фасона диден ҳамаша 30 сомон кардагиян. Ягон ҷода бруки нарх нестай. Нигоҳ кунед. Ҷа классикам астай, бойфрендам ҳама намудастай. Ҳамаш 30 сомон. Қисми боло. Инаи 30 сомоношонам хушрӯай. Гулошона бинен. Мана хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. Тамошобинони азиз, як бор дигар такрор мекунем. Ин навор аз бозори Корвон буд, тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 36 магазин. Ряди магазинои шишагӣ мешавад. Биёен, ма рақамашонам мемонам. Барои маълумоти бештар бо метавонен ки хичонда муроҷиат кунен. Хайр, саломат бошед.
тамошобинои ласинора бинен фасониша нархшон беҳтарин нархай 25 сомон. Бинен чиқа сангчадор ҳамаш фасонак. Марамат касе дар кораи бозори Корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза 36 магазин ряди магазинои шишагидай. Мана манекенда бинен чиқа меистад. Ин моделиш 25 сомонай донаш духтарако. Анаин фасонаш бошад 20 сомонай. Банаи моделиша бинен санги ино нисбатан камтаракай. Инош 20 сомон. нархи беҳтарин. Ман страничкашона отметить мекунам. Метавонен дар омада бо ҳамроҳи хучон ҳамсӯҳбат шавен. Ин нуқтаи савдоро аллакай ба фикрам ҳама медонам, барое ки чанд бор шоид ма ёра тавсия метиҳам. Баъд инчунин страничкаи хеле фаъол доранд. Интернет магазиншонам беҳад фаъолай. Хулас бинен бухтон.